بسیار مهم است. раиси ҷумҳури тоҷикистон дар паёми солонааш ба парлумон бахши соҳибкории тавлидотиро меҳвари иқтисоди миллӣ унвон карда ва мушкилоти фишори мақомот бар сари санҷиши фаъолияти ин бахшро аз монеаҳо дар иқтисоди кишвар номид. эмомалӣ раҳмон бо манзури ин ва барои дастгирӣ ё ҳимоят аз соҳибкорон 300 рӯзи ислоҳот эълон кард. ба қавли ӯ имтиёзҳо дар ин бахш боиси афзоиши тавлидоти холис дар бахши иқтисод хоҳад шуд. президент эмомалӣ раҳмон бо пешниҳоди идомаи моратория дар соҳаи соҳибкории тавлидотӣ гуфт мақомоти интизомӣ бояд аз худсарона санҷидани фаъолияти соҳибкорони истеҳсолӣ аз сӯи мақомоти санҷишгарро таҳти назорати ҷиддӣ қарор диҳанд. барои тақвият бахшидан ба ин раванд зарур мешуморам ки солҳои 2019-2020 тамоми санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ дар соҳаи истеҳсолӣ манъ карда муқаррароти қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи моратория ва санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ дар соҳаи истеҳсолӣ ва ҳамаи мақомоти санҷишу назорат ва ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла прокуратураи генералӣ, палатаи ҳисоб, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, бонки миллӣ ва мақомоти андозу гумрук татбиқ карда шаванд. пешниҳоди имтиёз барои 2 сол ба соҳибкорони тавлидотӣ дар ҳоле аст ки ба қавли таҳлилгарон монеаи аслӣ дар роҳи рушди ин соҳа махсусан марбут ба фаъолияти мақомоти санҷишгар аст. зеро ба қавли онҳо бархе корхонаву соҳибкорон дар тӯли сол тақрибан аз санҷиши мақомоти санҷишгар раҳо намешаванд ва ҳатто имкони мушаххас кардани роҳи рушди фаъолияти худро пайдо карда наметавонанд. ва дар ин ҷо албатта аз тарафи шаҳрвандон сокинони кишвар мумкин арзи шикоятҳо ба суроғи президент бештар шуд. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурӣ зарур аст ки сар ин чораҳо бинад, чунки ин на танҳо рӯи рушди монеаи худи соҳибкор балки дар умум иқтисод мегардад. ба таври анъана раиси ҷумҳури тоҷикистон дар паёмҳои солонаи худ ба парлумон ҳар солро соли як соҳа унвон мекунад. аммо барои бори аввал 3 солро ба якборагӣ ба унвони соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кард. мақсади асосӣ аз ин пешниҳод амалигардонии талошҳои ҳукумати мамлакат ба хотири боз ҳам обод кардани тоҷикистон ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ бо роҳи беҳтар намудани инфрасохтор дар ҳар як деҳа ва маҳалли аҳолӣ нишон мебошад. таҳлилгарон таваҷҷӯҳ ба соҳаи алоҳида дар тӯли солро пуштибонӣ мекунанд, аммо бар инанд ки барои расидан ба ҳадафҳои соли эълоншуда дар он соҳа бояд заминаҳои фанниву молӣ ва тахассусӣ фароҳам бошад. ба қавли онҳо дар сурати ғайр ин аҳдоф танҳо як расмиёт боқӣ хоҳад монд. лекин моҳияти пешниҳод дар хусуси эълони соли деҳот беҳтарин аст, зеро ки ҳамагуна таҳаввулотҳо дар давлатдорӣ маҳз аз ҷамоати деҳот оғоз меёбад ва бештар аз 70% нуфузи тоҷикистон низ дар деҳот зиндагӣ мекунанд ва сохтори ибтидоии мақомоти давлат низ ҷамоати деҳот будааст ва агар дар он ҷо афкори ҷамъиятӣ ҷиҳати зарурати бунёди давлати муосиру муваффақ ба вуҷуд ояд ва барои ин қонунҳо низ таҳия шаванд, воқеан як таҳаввулоти ҷиддиро барои на дар солҳои наздик вале дар 10-15 соли наздик интизор шудан мумкин аст. ба қавли раиси ҷумҳури тоҷикистон дар соли 2018 ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шуда буд, шумораи вуруди сайёҳон ба тоҷикистон 2.5 баробар афзуда ба 1 миллион нафар расид. аммо гуфт ҳадаф аз эълони соли ҳунарҳои мардумӣ намоиши кори дасти чанд ҳунарманд аз тариқи телевизион набуд. ӯ аз масъулини мақомоти давлат хост дар 3 соли баъдӣ ба раиси ҷумҳур дар мавриди чӣ теъдод ҷавонон бо истифода аз ҳунарҳои мардумӣ соҳиби касб ва ҷойи кор шуданд гузориш хоҳанд дод.